дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи айнӣ ба фаъолияти корхонаи маъдантозакунии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдудӣ Твея Душанбе саноати кӯҳӣ оғоз бахшиданд. сарвари давлат дар деҳоти урметани ноҳияи айнӣ қасри паҳлавонони суғдӣ ва майдончаи бозии футболро ифтитоҳ намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи айнӣ бинои нави беморхонаи минтақавии деҳаи урметанро мавриди истифода қарор доданд. дар ноҳияи айнӣ майдони парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ ёфт. президенти ҷумҳурии тоҷикистон бинои қасри фарҳанги деҳоти урметанро мавриди истифода қарор доданд. сарвари давлат дар ноҳияи айнӣ коргоҳи муосири дӯзандагӣ ва ҳунармандиро мавриди истифода қарор доданд. президенти кишвар аз намоиши маҳсулоти кишоварзии ноҳияи айнӣ дида намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. сафари кории сарвари давлат аз ноҳияи айнӣ оғоз гардид. нахуст роҳбари давлат дар мавзеи дуобаи шарқии ноҳияи айнӣ ба фаъолияти корхонаи маъдантозакунии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Твея Душанбе саноати кӯҳӣ оғоз бахшиданд. маросими ба кор андохтани корхонаи мазкур ба таври маҷозӣ баргузор гардид. сарвари давлат дар деҳоти урметани ноҳияи айнӣ тугмаи рамзиро пахш намуда корхонаи маъдантозакуниро ифтитоҳ намуданд ва тавассути монитор бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. корхона дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонисозандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва бо мақсади амалӣ намудани ҳадафи чорми стратегӣ саноати кунонии босуръати мамлакат бунёд шудааст. истихроҷи маъдан дар корхона аз ду кон Кумархи боло ва дуобаи шарқӣ амалӣ карда мешавад. кони Кумархи боло қариб 4000 метр ва дуобаи шарқӣ дар баландии 2300 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. барои истихроҷ ва коркарди маъдан раванди мукаммали гидрометаллургӣ ҷорӣ буда технологияи муосири рехтагарии автоматикӣ ки истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи Аврупо мебошад васлу насб карда шудааст. ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори корхонаи нав дар як сол ба коркарди 900 000 тонна маъдан баробар аст. раванди истеҳсоли маъдан дар 4 марҳила истихроҷ, маъданкунӣ, обшӯкунӣ ва ҷудокунӣ анҷом дода мешавад. намуди истихроҷи ашёи хом дар кони Кумархи боло рӯи заминӣ ва дар дуобаи шарқӣ зери заминӣ мебошад. дар кони дуобаи шарқӣ ки аз 7 нақб иборат аст бунёди роҳ, васлу насби таҷҳизоти барқӣ, хобгоҳ барои кормандон ва дигар инфрасохтори ёрирасон пурра ба анҷом расонида шуда кандани нақб идома дорад. дар корхона 140 нафар аз ҷумла 100 сокини маҳаллӣ ва 40 шаҳрванди ҷумҳурии мардуми Чин бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. бо пурра фаъолият намудани корхона барои зиёд аз 500 нафар ҷойи корӣ таъсис меёбад. аз рӯи нақша дар ин мавзеъ оянда коргоҳи холисгардони тилло ва нуқра бунёд карда мешавад. сарвари давлат зимни суҳбат бо кормандони ширкати Твея Душанбе саноати кӯҳӣ истифодаи самараноки канданиҳои фоиданок ва риояи талаботи истихроҷ ва коркарди маъданро талаб намуда таъкид намуданд ки дар сурати пурра риоя нагардидани талабот расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошташуда душвор мегардад. сарвари давлат ба низоми кор, ҷараёни истихроҷ ва коркарди маъдан дар корхонаи маъдантозакунии ширкати Твея Душанбе саноати кӯҳӣ баҳои баланд доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти урметани ноҳияи айнӣ қасри паҳлавонони суғдӣ ва майдончаи бозии футболро ифтитоҳ намуданд. минбаъд наврасону ҷавонони деҳоти урметан метавонанд дар ин ҷо бо машқу тамрин машғул шуда маҳорату малакаи варзишии худро баланд бардоранд. дар бинои навсохти қасри паҳлавонони суғдӣ барои ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шудан аз ҷумла гӯштани миллӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. толори варзишии болопӯшида барои гузарондани мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ мувофиқ аст. сарвари давлат зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида таъкид намуданд ки ҷавонону наврасон бо истифода аз чунин имкониятҳо метавонанд ҳамчун варзишгарони касбӣ омода шаванд ва дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ иштирок карда шарафи тоҷикистони соҳиб истиқлолро баланд бардоранд.
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи айнӣ бинои нави беморхонаи минтақавии деҳаи Урметанро ифтитоҳ намуданд. муассисаи навбунёди тандурустӣ дорои 2 ошона ва таххона буда аз шӯъбаҳои таваллуд, қабул ва таҳлилгоҳ бо маҷмӯи гузарондани амалиёти ҷарроҳӣ, ҳуҷраи хатнаи кӯдакон, ҳуҷраи физиотерапевтӣ, бемориҳои узвҳои дарунӣ ва бачагона иборат аст. беморхона дорои 90 ҳуҷра аст ки дар онҳо шароити арзандаи кору фаъолият ва хизматрасонии тиббӣ муҳайё карда шудааст. дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ аз қабили дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ яъне ИВЛ, кардиомонитор, дастгоҳи ташхиси ультразадо, сабти барқии дил ва дигар технологияи муосири ташхису табобат имкон медиҳад ки ба сокинон хизматрасонии босифати тиббӣ расонида шавад. дар беморхонаи тозабунёд барои ба табобат фаро гирифтани беморон 45 кати хоб мавҷуд аст. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави беморхонаи минтақавӣ шумораи кормандон аз 35 нафар ба 80 нафар ва қабули беморон ба 100 нафар расид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи айнӣ дар деҳоти Урметан майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ карда парчамро парафшон намуданд. майдони парчами давлатӣ дар деҳоти Урметан дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда, дар он барои сайру гашти сокинону меҳмонон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. иншоот дар масоҳати 1000 метри мураббаъ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ва соҳибкори ватандӯст Шаҳбоз Қодиров бунёд гардидааст. баландии сутунпояи парчами давлатии Тоҷикистон дар деҳоти Урметан дар умум бо таҳкурсиаш 35 метрро дар бар мегирад. паҳнои матои парчам 6 метр ва дарозии он 12 метр мебошад. роҳравҳои майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар масофаи зиёда аз 400 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шуда, дар он суҳбат карда ва нишастгоҳҳо барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва сайёҳон гузошта шудааст. деворҳои атрофи иншоот бо истифода аз нақшу нигори миллӣ оро дода шудааст. бо мақсади таъмини рӯшноӣ дар ҳудуди майдони парчами давлатӣ чароғакҳо насб гардида шабона ба зебои мавзеъ зинат мебахшанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи айнӣ бинои қасри фарҳанги деҳоти Урметанро пас аз таҷдиду навсозии мавриди истифода қарор дода дар барномаи фарҳангӣ иштирок намуданд. бинои қасри фарҳанги деҳоти Урметан дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи созандагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи айнӣ таҷдиду навсозӣ гардида, дар он барои фаъолияти аҳли ҳунар шароити муосир муҳайё карда шудааст. толори асосии иншоот дорои 240 ҷойи нишаст буда, дар он барои пешниҳоди барномаҳои фарҳангӣ тамоми воситаҳои зарурӣ васлу насб карда шудааст. ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, пардозгарӣ, корӣ ва дигар иншооти ёрирасон низ бо шароити замонавӣ таъмин аст. президенти кишвар ба аҳли ҳунари деҳоти Урметани ноҳияи айнӣ созҳои мусиқии миллӣ аз ҷумла доира, таблак, рубобу танбур ва дутор тӯҳфа намуданд ки ин иқдоми муҳим барои рушди соҳа, тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ мусоидат менамояд. пешвои миллат пас аз шиносоӣ бо шароити муосири мавҷуда дар бинои қасри фарҳанги деҳоти Урметан дар барномаи фарҳангии аҳли ҳунари ноҳия иштирок намуданд. дар толори навбунёд аҳли фарҳанг барномаи ҷолибу рангинро ки таҷассумгари дастовардҳои истиқлолу озодӣ, сулҳу ваҳдат ва пешрафту шукуфои Тоҷикистон буд пешниҳод намуданд. президенти мамлакат ба барномаи пурмазмуни санъаткорон баҳои баланд дода иншоотро барои аҳолии беш аз 25 000 нафараи деҳоти Урметан тӯҳфаи арзишманди ҳукумати мамлакат маънидод намуданд ва аҳли ҳунарро бо истифода аз шароити муҳайё гардида ҷиҳати ҳифзи дастовардҳои фарҳангӣ саҳм гузоштан дар тарғиб ва муаррифии ҳунари пурғановати миллии тоҷик ба ҷаҳониён ҳидоят намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Урметани ноҳияи айнӣ коргоҳи муосири дӯзандагӣ ва ҳунармандиро ки яке аз бандҳои тарҳрезӣ шуда бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ба истифода доданд. ташаббуси мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ва ҷониби соҳибкори ватандӯст Маъруф Миллиев амалӣ карда шудааст. коргоҳи дӯзандагӣ ва ҳунармандӣ бо 16 мошинаи дарздӯзӣ, дастгоҳҳои ороиштдиҳанда ва дигар таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз аст. иттилоъ дода шуд ки бо ба истифода додани ин коргоҳ 20 нафар ҷавондухтарону занони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардида, ҳамчунин ҷиҳати соҳибкасб гардидани хоҳишмандон шароити мусоиди корӣ
фароҳам оварда шудааст. Сарвари давлат зимни шиносоӣ бо шароити корӣ ва суҳбат бо чеварон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ҳиммати ҷавонмардонаи соҳибкорро дар самти дастгирӣ ва ҳамоҳангӣ аз ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат неку муассир арзёбӣ намуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дар деҳоти Урмитан дидан намуда бо деҳқонону сокинон суҳбати самимӣ анҷом доданд. Кишоварзони ноҳияи айни дастовардҳои меҳнатӣ аз ҷумла меваю хушкмеваҳо, асал, намудҳои гуногуни ғалладонагӣ ки ҳамасола аз заминҳои зархези дар ихтиёр дошта истеҳсол мекунанд, ба мараз гузоштанд. Як гӯшаи намоишгоҳро намунаи маҳсулоти нонӣ ва хӯрокҳои миллӣ низ ташкил медод. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки соли равон кишоварзони ноҳияи айни бо истифода аз ҳавои мусоид ва имкониятҳои мавҷуда майдони кишти зироати гуногунро ба маротиб зиёд намуда, дар майдони беш аз 600 гектар картошка, 67 гектар сабзавот ва зиёд аз 400 гектар ғалладонагиҳо гузаронинданд ки дар натиҷаи нигоҳубини хуб ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосили дилхоҳ низ ба даст оварданд. Аҳли заҳмати ноҳия то имрӯз дар 41 гектар кишти такрорӣ гузаронинданд ки айни ҳол нашъунамои зироат хуб мебошад. Сарвари давлат зимни суҳбат бо аҳли заҳмат таъкид намуданд ки кишоварзон бояд аз гузашта дида пурмасъул бошанд ва истифодаи самараноки заминро хуб дарк намуда бо ба даст овардани маҳсулоти фаровон дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми муносиби худро гузоранд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.